Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз яхш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқном Ҷиликӯл, якшанбе бозор, хоҷагӣ Ишфеқ Сатторов. Наворо сар мекунем аз гови гусаладори зарди маҳаллӣ. Нарх навош 16 000 сомонӣ, гусалаш буқача, навзоидагиай. Саҳар бега 5 литр шир дорад. Саҳар бега 5 литр шир дорад. Бозор ҳозираш нарх кардагӣ нест, саҳар савдоай. Бародарон, навора то охир тамошо кунед. Ҳамаи намуди молора иншоалло навор карда ва шуморо нишон метем. Моли майда ҳам, моли калон, буқача, буқои калон, ҳамаи намуди молора мегирем. Видеоҳои мо маъқул шавад, яктаи лайкҳоро бизанед ва касоне ки обуна шудагӣ нестанд, ҳатман ба канал обуна шавед бародарон. Ба диққати бародарони чорвапарвар, буқапарвар, драбилкои универсал омадагӣ аст. Фирмаи Алтимур беҳтарин сифат барои алафи тар, алафи қом, ҷигорӣ, гандум, ҷав, ҳамаи намуди хӯрокара, дону алафа якта аппарат муайян мекунад. Универсални драбилкай. ғайр аз ино печкои эконом омадагӣ аст. Резино барои таи мол зимистон қариб шудестай. Касида дар кора рақамҳоро дар рои экран мемонам, муроҷиат мекунед. Доставка ба тамоми ҷо дорем бародарон. Раҳои дур ба маслиҳат, раҳои наздик боша, доставкаш бепул мешавад. Мо наворо сар мекунем, лайкҳоро фаромӯш накунем бародарон. Бародарон, савдо шудааст анаи гови гусаладор, гусалаш мода. Гови карпаччай, анаи гусалачаш. Гусалачашам навзоидагӣ ёшай. Мана 20 000 сомонӣ савдо шудааст. 20 000 сомонӣ. Ширша мега напурсид, ами аҳл буроя я оиларо обод куна, шириш ба сай мега. Мана чочош 20 000 сомонӣ гови гусаладор савдо шудагӣ. Қадар гови пирам нест. Гови ёшай. Дӯстони азиз, ҷои буқои калон омадем. Савдо шудеста дutta буқаи герифорд. Ана ҳамин дutta кала акай Икром савдо дора. Не ду кала, на якта кала, на дуюм кала. Ҳар душа дар якҷоягӣ 42 000 сомонӣ 21 мешавад. 42 000 сомонӣ савдо кардеста, ҳозирашта соҳибаш додагӣ нест. Дutta шохдор буда, дutta бешох. Кал. Мана. Ай пешам бигирем, нагирем. Мана герифордо. Герифордо неколи ино 100% тайёр нестанд бародарон. Ана ми кала хати анаи 42 000 сомонӣ ҳар душа дар якҷоягӣ савдо кардеста, додагӣ нест ҳозирашта бародарон. бародарон, нархи буқо барои бастан 14 000 сомонӣ бародарон муомила дора. Буқои средний барои бастан 14 000 муомила дора. Бозор бошад 12 кадеста. Якташа 13 000 ҳам кадааст. Ба фирмкам 38 кадагия. 13 000 ҳам кадааст якташа. Хоб кунҷора поён рафтаа бародарон. Кунҷора 4 сомону 50 дирам, 4 сомону 60 дирам. Фруктестан кунҷорара. Кунҷора хела поён рафтагиай. 70 дирам, 80 дирам поён рафтааст. Бародара ишам мана 14 000 сомонӣ муомила дора. Ира 12 800 сомонӣ нарх кадай бозор. Ҳозирашта додагӣ нест. 12 800 да надодааст бародара. Қафош пастар буда ирам. Камеша. Иҷа бояд ҳатта буқачаи сипсия савдо шудеста мана. Кашокаш доран 1 соат. Мана. Ои савдош рафтеста. Чанд кадан ира? Ира чанд када яка? 8600 сомонӣ савдо кардеста, додагӣ нест ҳозирашта. Бародарон, нархи буқачаҳо
12000 будааст, муомила дора. 12000 мана. Се танаи 4 та мана. 12000 муомила, бозор бошад ай дахним то 11000 сомона кардеста. Ай дахним то 11000. 4 та як хел размер буқача. Буқои средний. Ёра баста майда МТИ сар мекуне иншаллоҳ. Майда калон мешаванд. 12500 сомон ина дуташ. Хепадила. 12500 сомони муомила. 11 пурсидеста бозор не ҳалша не тарғил бошад 12000 сомон. Буна қанча со'рayapti? 11000 ира пурсидеста бародаро. Тарғила. Хоб, анаи буқам да фурӯшай 10500 сомон. Харидаст бародаро. Ягон сум болои битиам метимеган. Пародаш созай, миён дароз. Гаусишам созай. Ана. 10 да харидаст. Ягонши болои битиам метимеган. Савдои открита. Хоб, анаи буқачаам дар савдои бародаро. Хоб, 12000 сомон гуфте судагиян, яке пародаш шуру. 4 кунҷай, пешқафо як хел. Гардано зур. Гардано ранги лаққай, бақбақош. Зур кашол шудагия. Хоб, хулас 10000 сомон бозор кардеста ира бародаро. 10000 сомони. 12 гуфте судагия. Фаҳмишам созай. Буларам сизданма? Хоб, карпача 10 11 анаи тарғил 10 будааст. Не карпачаш хушру буда инеки. Ишам созай просто. Видиш зарду тарғилай. Хоб, инара оли бозор савдо накардай бародаро. 11000 сомон, 10500 сомон. Муомила дора, савдо мешавад. Бозор нарх накардаст неки инара. Бародаро, анаи буқачаи зард савдо шудеста, буқачаи зарди 4 кунҷа. Паҳмак гаус. Калашам хушру 4 кунҷай. 8000 сомони саҳар бозор кардааст. Соҳибиш 8000 надоду мега, харидор омадааст бо 8000 сомон кардеста. 8000 да надодаста он буқачара. Марҳамат. Балечкои гусала мана бародаро размерош каде. Каседа чи хеле маъқула ина. Ҳама намудаш ҳаст. Ай гусалои на акамай. Ҳар ҳафта мебурораем гусалои акара. Одами буария ай қурған ай бародаро. И чанд таш мода, чанд таш нар? 5 таш мода, 1 таш нар. 5 та мода ва 1 та нар. Нархош чи хелака? 4 та 6000, 2 таш 4 та 6000 калонош. 2 та 4500. Муомила дора бо? Муомила ҳастан. Номери телефон. Гап занака. 915 95 73. WhatsApp ҳам дория? WhatsApp имо чи? Не, WhatsApp телефон кор мекуна бародаро. Муроҷиат калам мегирем. Гусалачои зур. Ва таби дили хутон. Майда дар корай, калон дар корай. Яка одами буария. Ҳар ҳафта ҳами ака мебурорем бародаро. Чанд кас гирифт, алака уже барака ёфт. Конкретно савдо мешава бародаро. Ай нархи гуфтагиш. Бем малол савдо кардам бигирем. Ина бо гуноҷинчаҳои сипсия хушру, паҳмак хушру будааст. Тоза нигаҳ кардагиак. 7000 будааст муомила. Бозор чандика? Наварди. Нав даромадааст бародаро, вале нарх накардай бозор. Неке базепча будааст. Тоза. Товарни вид када вардагиайда ошава. О бародаро, нархи моли майда. Пеши моли майда омадаги. Хоб, ино ҳамаш барақшқор будааст, вале шишакам шидаги нест. Барақшқор 3500 муомила дора бародаро. Муомилаш то 300 сомони ра инора. То 300 сомони, зур боша 400 сомони. Ана як таш калонтар буда, ҳамина 3500 сомони када як та ҳамина. Надудааст. Ира нархиш камтар баландтар. 3500 да як та ҳамира надудааст, дигарош 3500 гуфта истодагиам муомила дора бародаро.
агар зур савдо кунем то 400 сума савдо дорам. Навушам то 300 сума. Ам 300 сум кам када бигирадам нархи хубай. Ана бу майдатарушам ҳаст, барақшхоро иноам. Барақшхоро 2500 сомонӣ будааст. 5 сар. 2500 муомила дора. 300 сум 250 сум муомила дора бародарам. Оли бозор нарх накардааст накӣ. Ана якта қушқори калон савдо шудест абар. Оли савдоша бифаҳмем бо мегап мезанем. 5000 кардеста бародарам. 5000 ровна. 5000 ровна. О, бародарам, бара қушқоро ина бо. Ино ҳолаташон зур буда инеки. 3300 сомонӣ гуфтеста. О, ман витшам соза, саломатишам хубай бахтам. Ягон таш хели бинёш оврафтеги хели нест. Соза. О, хулас 3300 сомонӣ муомила дора. Бозор ҳамаша дар якҷояги 2900 сомонӣ кадай надодааст ҳозирашта. 2900 сомонӣ ҳамаша дар якҷояги. Нархи молои майда. Бародаро ба хотири ҳамин намуд нархҳо, хоб ҳамин намуд қушқорчаҳо лайкҳоро бизанед. Ҳатман бародаро, ҳатман. О, бародаро ина бо барра қушқоро. Ино 3100 сомонӣ будааст, муомила дора бо. 3100 сомӣ муомила дора. Як таша як аст ҷудо када чинда гирифта 3000 додааст. Дигарош бародаро то 300 сомона муомила дора. То 300. 2800, 2850. Анам чиёда гирифта метонед да ҳаминора. Хай камтар. Нархоша баланд гуфтестай, хоб хай бо савдо мекунед. Одами савдо мефаҳма худаш. Ҳамаш барақшхора. Бародаро ана ба барақшхоро. бисёр подписчикмо хоҳиш мекунад ки моли майдаро бисёртар биги ҳамин рӯз ҳаракат кардестем, моли майдаро бисёртар гирифтестем. ҳозир сезон ҳам хел барақшхороро бисёртар мегирем. ҳама чизам сезон шуде нигоҳ карда мегирем бародаро. 2700 сомонӣ будааст. муомила дора бо. хоб кӯтара бошад якҷоя ҳамаша 2100 сомонӣ пурсидай надодааст. 2100. ҳамаша дар якҷояги пурсидай надодааст. хоб бародаро навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то охирша то ҳаминҷаро тамошо кард дар комментарий рақами 29 нависен чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. касоне ки обуна шидаги нестан ҳатман ба канал обуна шавед ва видеоҳои мо ба шумо маъқул шида бошад лайкҳоро бизанем бародаро. саломат бошед, сарбаланд бошед. Видеоҳои зур ҳоли айпеш аст, аз канал дур нашавед.